ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Инак наборе ки дер боз интизор будед. Хонаҳои фурӯшӣ фақат ва танҳо аз шаҳри Душанбе. 10 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. 2 та духонага бо ремонт, бо чизу чораҳошон бо нархҳои ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. Як хонага дар цирк, 2 хонага дар Садбарг, 2 хонага дар назди бозори Корвон, 2 хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 175 000 сомонӣ ва инчунин 3 хонага дар 33 микрорайон, 3 хонага дар Правсоюз ва 2 хонага дар Маяковский бо нархи ҳамагӣ 360 000 сомонӣ таъмир дорад. Аз 10 та хонаи фурӯшӣ ҳамагӣ 1 таш бетаъмир мебошад, 9 таи дигаш ҳамашон ремонт қатъиян медароину зиндагӣ мекунед. Барои ҳамин ҳатман набор мона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хуба аз даст натиҳед. Ҳатман лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навӣ мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Духонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 7 ошёна иборат мебошад. Унитаз, ванна, термекс дорад ва ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Графзавод. нархи хона бошад 260 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1918 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии цирк. Якхонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ. масоҳат барои якхонага хуб аст. дар 6 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст ва ҷойгир мебошад дар пушти бозорчаи Якачинор. лифт надорад, мансард нест, медароеву зиндагӣ мекунӣ. масоҳати умумӣ 40 метри квадратӣ мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне телевизор, кондитсионер, тройка, шкаф, столы мегӯяд соҳибаш, кухонӣ гарнитур, термикс, прихожа, шкаф бо оина, полкаҳо, қолинҳо ва ғайраҳо меистанд. нархаш бошад 330 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар пушти бозорчаи Якачинор, наздикии цирк. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар мобайни 2 микрорайон ҷойгир аст. ай тарафи рост Калинин мешавад, ай тарафи чап 91 микрорайон. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. хона дар 3 ошёнаш ҷойгир мебошад. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ. дар таги дом, яъне дар назди бино ҳам садик ва ҳам мактаб аст. мактаби 33, мактаби байналмилалӣ ҳаст, садик ҳамаш ҳаст. доми новостройка. нархи хона бошад 48 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 43-48 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвон, раҳи нав, кӯчаи Гулпарвар. хона 40 метри квадратӣ мебошад. духонага бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, таъмир дорад ва нархаш бошад 260 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. духонага бино 3 ошёнага мебошад. хона дар 3 ошёнаш ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, чун ҳар вақта аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. хонаи арзон дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Садбарг ҷойгир аст. ҳозир чӣ суратҳое ки дидестен, ин сурати подъезди бино мебошад дӯстони азиз. вақте ки сурати худи хона сар шуд, ман шумо огоҳ мекунам. дар Садбарг ҷойгир аст бинои мағозаи гелӯз ва олами китоб дӯстони азиз. бинои бениҳоят хуб мебошад.
анакнун суратҳои худи хона сар шуданд. Якхонагай ба духонага табдил додагианд. Дӯстони гиромӣ, аз ҳамин сабаб кухниш дар коридоре, дутаи дигар хонаш алоҳида мебошанд. Новостройка бино аз 18 ошона иборат аст. Хона дар 17 ошона ҷойгир мебошад ва нархаш 520 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. соҳибаш мегӯяд ки ба WhatsApp да ҳамин номерода муроҷиат кунед, плюс алоқаба метавонед бароед. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди Корвон, рӯ ба рӯи маркази савдои 7 Ахтар. Духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 11 ошонаи бинои новостройка. Нархи хона $50,000, албатта бо асъори миллӣ фурӯхта мешавад. кухни ва наву туалет алоҳида нав ремонт кардагӣ. охирон нарх мебошад. Харидори аниқ занг занад. худи бино аз 14 ошона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки иҷа точкаи бизнесе дар ҳамин таги дом савдо кунӣ 3-4 солда озод сумуш меброя. варианти квартираям метавонед ба иҷора ҳам супорен, аз 2 то 3 ҳазор сомон мешинад. мегӯяд соҳиби хона точкаи гарячи любой транспорт, любой точкаи шаҳр ин чиза савдогаро мефаҳмад бисёртар, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чихеле ки мебинед, хона таъмир дорад. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмидани шумо. дӯстони азиз, дар имрӯза навормон боз хонаҳо аз Маяковский 33 микрорайон, Правсоюз аст. боз ятаи дигар ду хонага бо нархи 175 000 сомонӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро пешниҳод мекунем. ду хонага бо нархи ҳамагӣ 175 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. 56 метри квадратӣ мебошад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи масҷиди Ҳазрати Мавлоно. территорияи 9 километр мебошад. хона дар мансард ҷойгир аст, яъне дар 5 ошона. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. новостройка. нархи хона 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 33 микрорайон. се хонага бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. худи бино аз 6 ошона иборат аст. таъмири хуб дорад. техпаспорт ҳаст. ҳуҷраҳо алоҳида мебошанд. ҳамом, ҳоҷатхона алоҳида, барқ, об ҳамавақта, отоплениям ҳаст. рӯ ба рӯи мебелида ҷойгир аст. салони Орзу 33 микрорайон. нархаш 459 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. се хонагаи фурӯшӣ дар Правсоюз, шаҳри Душанбе. 80 метри квадратӣ мебошад. дар 4 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 5 ошона иборат аст. панелни яманский дом, мегӯяд соҳибаш. ҷойгир аст дар Правсоюз, пушти пайкар назди гимназия. се хонага 4 этаж, 80 квадрат. соҳибаш мегӯяд ки хона таъмир талаб мебошад. се хонаи калон дорад. ихели дом яктаҳай даҳми территория, проектошон дигаҳай, квадратошон калонай, домои беҳад ба қуввати нағзай. отопления кор мекунад. балкони дароз дорад. домои беҳад нағзай. дар назди хона мактаб, боғчаи кӯдакона, гимназия, бозори калони хӯрокворӣ дорад. мегӯяд соҳиби хона. нархи хона бошад 610 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. ду хонагаи фурӯшӣ дар Маяковский шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 360 000 сомонӣ. дар дуюм ошона ҷойгир аст. 42 метри квадратӣ мебошад. таъмир дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз сабабе ки хона срочно фурӯхта мешавад, барои ҳамин нархаш 360 000 сомонӣ мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки ҳамин навора то охира тамошо кард, дар комментария
1000 нависен ё ин ки душанбе нависен. Бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. умедворам ки имрӯза навормон ба шумо писанд омад. бисёриё аз мо ҳаминро хоҳиш мекарданд ки наворе бирорем ки дар он ҷо танҳо хонаҳо аз шаҳри Душанбе бошанд ва аз минтақаҳои беҳтарин фикр мекунам, аз минтақаҳои бениҳоят хуб мондагӣ будам, аз Садбарг, аз 33 микрорайон, аз Профсоюз, аз Цирк, бо аз дигар минтақаҳо дар имрӯза навормон вариантҳои хуб буданд. ду хонагоҳҳо бо нархҳои 260, 175 ва 520 ҳазор сомонӣ буданд. Хулас на любой вкус и цвет дар имрӯза навормон вариантҳои хонаҳои фурӯшӣ буданд. Ва дӯстони азиз, умедворам баъди тамошо кардани ин навор шумо фаҳмидем ки чӣ қадар дар нархи хона макони хона, яъне минтақаи хона нақши асосиро бозӣ мекунад. чуба ки яхела хона бо яхел таъмир, бо яхела масоат дар як минтақа нархаш арзон аст, аммо дар дигар минтақа нархаш қариб 200-250 ҳазор сомонӣ қиматтар мебошад. умедворам шумо ин чизро фаҳмидед. ва агар ба шумо ин навор махқул шуда бошад, ҳатман лайкро монед, обуна шавед дар канал ва ба ёру рафиқотон навормона роӣ кунед, паҳн кунед, то ки просмотромон зиёдтар шавад. чунки агар навор дар ҳақиқат просмотрҳои хуб гирад, лайкҳои зиёд гирад, пас мо кӯшиш мекунем то ки ин хел наворҳоро зиёдтару зиёдтар баровардан гирем, мисол ҳар ҳафта. барои ҳамин ҳамаш дар дасти шумо, умедворам дастгиримон мекунем. хай ба фикрам бисёри бад гап задам, навора тамом мекунем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.